дар маросими мутантане ки ба супурдани ҷоизаи миллии истораҳои ӯзбекистони нав оид ба фарҳанг ва санъат дар шаҳри Тошканд баргузор гардид, дар қатори меҳмонони хориҷӣ ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон ва ҳунарпешаи мардумии Ӯзбекистон Нигина Амонқулова низ ширкат намуд. Ба гуфтаи сухангӯи Вазорати фарҳанги Ӯзбекистон, ҷоизаи миллии истораҳои Ӯзбекистони нав яке аз лоиҳаҳои бонуфуз дар соҳаи маданият ва санъат маҳсуб меёбад. Бори аввал барои намояндагони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ки дар рушди фарҳанг ва санъати Ӯзбекистон саҳм гузоштанд ҷорӣ гардид. Имсол дар баробари Нигина Амонқулова ҳунармандон аз Озарбойҷон ва Русия ба ин ҷоиза қадршиносӣ шуданд. Дар маросими ҷоизасупории ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон ва ҳунарпешаи мардумии Ӯзбекистон Нигина Амонқулова, ҳунарманди мардумии Озарбойҷон Менсум Иброҳимов, ҳунарманди мардумии Ӯзбекистон ва Озарбойҷон Гулянак Мемедова, инчунин иҷрокунандагони суруди ҳомай аз Башқирдистон ширкат карданд. Ин суруд соли 2025 аз ҷониби гурӯҳи Бошқирдӣ «Ай ёла» садо дода шуда ба хити ҷаҳонӣ табдил ёфта буд. Ин навоварӣ нишон медиҳад ки ҷоиза сатҳи байналмилалиро касб кардааст ва овозхонҳои хориҷӣ низ ба он сарфароз мегарданд. За такое признание, приглашение и за дружбу. Я очень рада, для артиста большая честь быть здесь и получать вот такие медали. Да, у меня несколько песен на узбекском языке. Я очень стараюсь еще сделать 2-3 песни очень красивых на узбекском. Я сама не владею узбекским языком, но мне помогают мои друзья узбеки. И я думаю, неплохо получается. И вообще я очень счастлива петь на вашем языке, потому что это очень красивый язык. У вас очень красивая музыка. Вы знаете, я очень часто приезжаю в Ташкент, особенно в Самарканд. Я очень много бываю там на свадьбах. И в Ташкент тоже приезжаем по делам. В основном музыкальные свои работу мы делаем здесь, работаем с нашими коллегами-узбеками. И я вообще хочу тоже им сказать большое огромное спасибо за то, что они поддерживают меня и со мной работают. токунун 60 ҳунарманд дар доираи ин ҷоиза дар 20 номинасия сарфароз ва рӯҳбаланд шуданд. Дар маросими 28 январи ҷоизасупорӣ 20 ғолиб тавассути овоздиҳии кушода дар платформаи миллӣ танлов.уз муайян гардиданд. Бо ин ҷоиза намояндагони арзандаи соҳа ки соли 2025 дар соҳаи маданият ва санъат ба натиҷаҳои баланд ноил гардиданд ва дар чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона ширкат карданд, қадрдонӣ шуданд. Имсол номзадҳои аввалин барои номинасияи нав иловашудаи беҳтарин тарғиботгари фарҳанги Ӯзбекистон дар хориҷи кишвар Машу Комазаки аз Япония, Арман Нурмуҳаммадтулӣ аз Қазоқистон ва Соҳиб Пашазодаҳо аз Озарбойҷон мебошанд. Ҳамчунин ҳунармандони ҷоизадор соҳиби шаҳодатнома мукофоти пулӣ ба маблағи $2600 шуданд. Дар ин маросим як гурӯҳ санъаткорони хориҷӣ бо нишони сарисинагии фидокори фарҳанг ва санъати Ӯзбекистон сарфароз гардиданд. Дар миёни онҳо Нигина Амонқулова, Менсум Иброҳимов, Гулянак Мемедова, продюсери гурӯҳи «Ай ёла» Руслан Шайхутдинов ва сарояндагони гурӯҳ Адел Шайхутдинова ва Ринат Рамазонов мебошанд.